سلام علیکم هموطنان عزیز. سلام علیکم برادر، کمتر مردم جمع شد. مار سلام علیکم. کمتر یک مردم جمع شد. هموطنان عزیز، درباره قضیه خواهر توجیک لیلا ما تیاریم. من همه چی تیار کرده هستم. نو من میخوام بانو مخالف توجیک باید ببراین گپ زنم. اینو ششم روزه نه گروپای بسیار اکستریمیستور، این نه نظریه تروریستای زپرشینور، همش خف هستم. محمد گل صدردی 2 سال میشوه من هر افیروی تره، هر ویدیوی تره، هر منجو سکونشا گوش کردگی نوشتگی هستم. خود خوشوقت میدونیم چخیلی که میگفتی کو اگر شما یک مینوسی ما را بیاوین بگین، من خودم یک کمی برم گپ بزنم. محمد گل صدردی برای چی برای خواهر توجیک لیلا گپ نمیزنه؟ محمد گل صدردی من سر افیر دارم 30 چند минута видеобращение карги буд барои Муҳиддини Кабирӣ, барои главни кӯрнамаки тоҷик. ҳама чиша ман навиштем, гирифтем ҷои дар кориша. Муҳаммад Иқбол Садрдин ира ман 1 сол пеш медонистам. Ҷамшед 1 сол пеш гуфтагӣ буд ки Исоқов Айюб и ҳароми беномуси Иқбола бачаш қатъӣ зани диими фарзанди Кабирӣ мегарда. Вот, пожалуйста. Муҳаммад Иқбол Садрдин ман медонам группаи бисёр экстремисто ба ном оппозиция хушона мегӯям мо демократия мехоҳем. но во козёл будани козёл мемонам. суханои та аст. Муҳаммад Иқбол Садрдин ман мехоҳам ки мо мехоҳем мардуми шариф Торикистон ки именно ту негодяй бояд биброӣ ба ҳар як сухани хоҳари тоҷик бояд ту ҷавоб бидӣ. марама ман медонам ки Кабирӣ тура файрод кайгия. ман медонам 9 соат шумо дар гостиниса ҳартон шиштагӣ гап задагием. даже ман сурати дорам ки ту навиштагӣ ҳамаи вора чӣ сухане ки Кабирӣ гуфтагӣ ту навиштагӣ ҳастӣ. мо хушвақт медонем. ман медонам ки Муҳиддини Кабирӣ дар як рӯз 2-3 сафар кардиса именно барои именно хоҳари Лайло намедона чӣ хел биброя гап зана. бояд ӯ гап зана, бояд.
Любой каса гуфтаги ага буброен зиди инами акма гуфта наметкунум хоҳари тоҷика гуфта зиди нами мучахар гуфта агар шумо видео кинед ман шуморо $5000 метам. ман медонам ки бисёр видео мешавад зиди и хоҳари тоҷики Лайло. ин ҳама медонад. $5000 Муҳаммади Босадирдин, ту барои $100 дини ислома фурӯхтагӣ. Чӣ ба намебурӣ гап занӣ? Чӣ ба? Вот барои чӣ мо шуморо ба ном мухолиф мегӯем? Муҳаммади Босадирдин. дар байни 2 сол ҳамата дарс додам. даже хоҳари Лайло мебурад тарим мекунад ку ба ном мухолиф. мо ба ном мухолиф дорем. мо оппозиция надорем. Муҳаммади Босадирдин. ҳама чиз ман тайёр ҳастам. ҳозир мехоҳам главный эфир бидиром, но ман то сараш дард мекунам. чӣ ба шумо хап ҳастед? ба ном мухолиф тоҷик. запис кардагӣ аст. бачаи ты хизм мегӯ ки у шефи ман. бачаи шефта запис кардагӣ аст. чӣ ва намебурад гап зани имрӯзда? чӣ хап ҳастӣ? соҳибкорое ки хубиш барои кандидатура расидесан мебурои лаънатӣ любой гапа задестишон. ин хоҳар рост мега барои бизнесҳои Муҳиддини Кабирӣ. як бизнесаш $4 миллион места. ман як сол пеш гуфтагӣ будам ки шумо мара механдиде. иқа пул надоре Кабирӣ. ман хушвак медонам ки 16 бизнес дорад. марамад хоҳар худаш гап зад ки як бизнесаш $4 миллион места. ман медонам шумо ҳамат курнамакен. ман не только зидди ба ном мухолиф бароса булесам, и зидди экстремизм, терроризм. ман зидди душманои миллат бароса булесам. як рӯз дигар тоқат мекунем. канали Ояндаи миллат любое время тайёр аст. 18 минут ҷои даркорӣ видеобрашени хоҳари тоҷика ман 1 минута 2 минута кардагӣ ҳастам. ман мемонам и мо мардуми шаҳртоисо мебурем минаи хона гап мезанем. Муҳаммади Босадирдин, чӣ ва ту хап ҳастӣ? атпушни. мо медонем ки ту номус надорӣ. ин ҳама медонам. ту як беномус ҳастӣ. даже главни мушактон $5000 гуфтагӣ аст. чӣ ва ту намебурӣ гап занӣ? $5000 ту даже метавонӣ ачата савдо кунӣ. бахшиш зиёд просто камтара как ман алам дорам. дод мезад. мо гуноҳ надорем. ку як минуси мора биёвен, яку ман худам мебурам. тайм мекард ку у бачаи Кабирия, у группаи бисёр аст. касе боша набоша, фарзанди ман боша, ман мебурам гап мезанам. иқбол, чаро ту хап ҳастӣ имрӯз? чаро? ин хоҳари Лайло рост мегӯяд ё дурӯғ? мара мегуфтам исоқи фаёл иш зани иша мераса, иш зани иша. марамад дӯстони азиз, ман ҳамаша медонам. ин лаънатиё, ин миразои астаткаи тураҷозода бовар кунед накунед, имон надорам. беимонам. ҷамшед беақлам боша, бисёр чора медонам. ноқати ман ҳамкорӣ накард. худ ҷамшед гуфт ки ман мехоҳам канал ҳоӣ кунам, ман мехоҳам ки
мараланги дига касо мара бишносам. Ман президент Шаун мега Ҷамшед. Вой мама бовар кунед дасти ростшон аз чап фарқ намекунад. Ман президент Шаун алмазаш иш общий 18 ба ҳисоби ман 18 ба 9 мухолиф президент Шавай. Худоҷон хоре назана дар пои ҳукумати ҳозирина. Намедонам ояндаи миллат чӣ мешуда бошад. Намедонам. Бовар кунед чӣ қадар номардан, чӣ қадар дӯстони азизи ман. Ой шумо свет мегин, шумо мегин мо яхе қишлоқимонда ов надорем, миллионнора дидагӣ будагиям. Ам пуламо барбигардонем, проблемо имели чи ҳастанд. яке шумо мана бовар накардем. Но ман бачаи ба сабр ҳастам. Ман гуфта будам ки рӯзиш мешава, мо мешинем ай дур механдем. Пожалуйста. Келини кабири брома гуфт ки ҳар як бизнеси ты 4 миллион доллар места. Та як гирёфти қа пула. ҳисоб мекунем. ба ҳисоби ман ба гуфтаи ин хоҳари Лайло 51 миллион. Но ман 50 чанд миллион гуфтагӣ ҳастам. хонае ки зиндагӣ мекунад 2,5 миллион евро места. хоҳари Лайло ман намехоҳам ҳозир гап занам. мехоҳам ки то охира зидди именно Муҳиддини Кабирӣ барот сабар. Именно ман дастгириш мекунам. бисёр чиё дорад. агар нобудш накунанд хоҳари Лайло бисёр чора ишон медиҳад. саҳар мо эфир дорем дӯстони азиз. мо як сутка ига местем. чӣ хеле ки ҳастанд одамое ки аввал дастгирӣ мекарданд ба номухолифи тоҷика. бози шумо надидесен амора дар шабакаҳои иҷтимоӣ. як сол пеш то 20 чанд нафара мебуромад дастгирӣ мекарданд. имина Ҳусейн Ашура и Муҳаммадиқулӣ Садриддини Кулнамака. но Исоқ Файюб кор кард. и кор кардеса. бози пушаймон ҳастанд. чизе ки дар байншон ҳаст Исоқ Файюб медонад. ба фудае ки пага бояд Иқбол видео кунад. но муҷдат мекунем барое ки бисёр записҳоро хоҳари Лайло ишон дод. барои ҳамин чӣ гап не ровно як сутка пас мо эфир даем. главный эфир. бояд дина мекард. как будто гуфтае ки ман радаям. Иқбол омада назар дод. Иқбол гуфтае ман дар раям. барам ҷомда бирасам. ман барои қазияи Лайло ман ҳақиқата мебурам гап мезанам. муҷдат мекунем як сутка. чӣ гап не? мо тайёр ҳастем. даже срочно навиштагӣ аст. ман давно тайёр ҳастам. ама бояд минени ба ном мухолиф тоҷика бояд ман бишнавам. коля дар ҷое намухоҳар ҳозир чӣ хел дурӯғ сохта. записша чӣ гуфтанӣ? записе ки меро қати бачаи Муҳиддини Кабирӣ гап мезана ки ту мара расидӣ. ишна чӣ мегӯй? сохта. ҳама чӣ сохта. марг ба шумо ворӣ. Муҳиддини Кабирӣ и азобое ки мо кашидесем ай дастаи Муҳиддини Кабирӣ аст. пули миллата дизид рафт. шумо як чӣ фикр кунед. мардуми Шариф Торикистон. мо дидесем оппозитсияи дигар давлата дар общежитие зиндагӣ доранд. дар
Германия як шама тамошо кардам, оппозициyaи Беларуса ҷои хоб надорад. Чансим ки амо барои оппозиция буданаш битамаш. ҷои хоб да мега зурм намерасад. Но баном оппозицияи тоҷик миллионҳо долларда бизнес доранд. барои чӣ ёрдам намекунанд? ба гуфтаи мардуме ки дар Европа ҳаст бисёре ҷа ишина ҳастанд. барои чӣ як каса як кусо хлеб намета именно Муҳиддини Кабирии шумо? барои чӣ? ҳама чиза сохта. эфир хуб аст дӯстони азиз, эфир хуб аст. эфир хуб аст мардуми шарифта яксон. зинда бошед жасмина аммо ман дидесам аммо ҳастанд одамое ки номои блогерро навиштесанд, полни худ маҳкамшон кунед. илтимосом мекунам, полни худ илтимос. мо дигар чизе ки ҳаст, аввал мо менависем шуак, баъд мебурем эфир мекунем. илтимосом мекунам, ҳастанд ҳамонҷа уже 20 чанд нафар шидем. илтимосом мекунам, удалӣ полни худ маҳкамшон кунем. мо дар кор нестам, мо блогер нестем. полни худ маҳкамшон кунем. полни худ. зинда бошем мардуми шарифта яксон. шукри худо. Навруз, салом алейкум. Агар якам боши, бубро, интересничка, подписаться накун, лайк намон, дар кор несте. Салом алейкум. Таҷмик салом алейкум. лайк талаб накунед дӯстони азиз, илтимосом мекунам. пӯст мардуми шарифта яксон то охира тамошо кунад, баъд мемона намемона то охира. илтимосом мекунам мардума маҷбур накунед. фақат дӯстони азиз бояд иқбол бояд бубурам минени хуша барои қазияи хоҳари тоҷики Лайло бояд гап занам. ба гуфтаи ӯ ҳамаш дурӯғай, ӯ як фоҳишай. ба гуфтаи Муҳаммад Иқбол Садриддин ӯ як кӯрнамакай, садқаи хубиёи кабирӣ кина, ӯро чашм фалонай. хай мебинем чӣ гап мезана, як фоҳиша хичай Муҳаммад Иқбол Садриддин. мард нахоҳам хе гап занам. барои ҳамин дӯстони азиз дар байншон разбор аст. Муҳиддини Кабирӣ намедонад чӣ кор кунад. 24 соат ҳама разора кесае ки бубурем зидиш гап занем. ҳеч ка намебурояд. медонем барои чӣ? барое ки хоҳар хондагия, хоҳар заявление менависад, любой ташта. ну иқбол барои ан ҳамин тарсидесай. ба фикри ман агар ин барои $5000, барои $5000 Муҳаммад Иқбол зад мехоша давно фурӯхтагӣ аст. 16 солагӣ шуда. мара бовар кунед накунед, семьяша савдо мекунад. мебурад дар чор нерини, мега $5000 да ҳамаша бигирем, оптом бигирем. но ман хушвақт медонам ки хоҳар гуфтагиай. гуфтаи мада фарқе надорад. ман то ӯ вақти ҳастам зидди ин лаънати ҳаромзодаи Кабири ма хон бароца бурд.
ягон так зиди ягон сухан накне ки ма заявление то менависам ба ном мухолиф гуфтагӣ аст. мо ба фикрам Исоқ Файюба тамошо кардагӣ аст. ба фикрам школа Исоқ Файюб аст. бале бале ман Ҷамшеди Девонара бисёр гапҳо шуда, бале ман бовар кардам, но 1 сол пеш буд ки Ҷамшед гуфтагӣ буд Исоқу Файюб ҳамаё паданонатам, ҳамаё паданонатам Исоқу Файюб. Муҳаммадибо мебура ислом гап мезана, гирьям мекуна, но бачаш чикоро кардеса. Муслим ТВ, бале ман биромадам уже 2 сол меша гуфтесам ки шуморо садқаи давлат миллат кунад, шуморо садқаи хубиёи падари миллат кунад, шуморо курнамако худо лаънатон кунад, шуморо кур мешин, курнамак хай айда хез зиёд намешавад курнамаки шумо. вақте ки ман мебурам мегум ай 50 миллион зиёд пула гирифтагӣ рафтагӣ ай мардум намегӯяд. агар як чихеле ки хоҳари Лайло мега ҳаҷо ёфт 4 миллион доллар як бизнес. ман навиштагӣ дорам, чанд бизнес дорад кабири. ин пулора якҷо меовад. о мегӯем Эрон дигар не, Эрон қадар миллион намедодира. من باید دارم مخشوق میدانم. ягон савол боша марамад дӯстони азиз, сар главный фирмонаи ҷаноб дар Россия аст, именно дар Москва аст. боз ҳеҷ гуфтама наметавонам дӯстони азиз. имрӯз президенти Российской Федерации день рождения дорад. من статья خوب نوشتم، بدون دستگیری کنید. خیلی استاتیا خوب نوشتم. همش خوب میشه و وطنان عزیز من با صبر باشه. همش خوب میشه. یه عفو میشه ولی سوال نه. یک دمو باید با صبر باشه. یک دمو. و علیکم السلام. Исаков, اگر یکم بار باشی تماشا نکنی اینترس نشد دیگه نمیبره. یکم سوال خوب تین دوستان عزیز. یا سوال میتین من یوریست هستم. یکم سوال خوب منو بتین. اما سالمی خالقов удалить کنین دوستان عزیز. удалить کنین دافش کنین. ترسات دین اسلام کنن. مربوط. خدا چیزی داده شکر میگم. صد شکر. و علیکم السلام. شکر خدا احمد. چی با خطران انگلیستا آمد؟ اخیرش بپرسید دوستان عزیز.
اسم چیست؟ مسئله 221 дипломат чӣ савол додеси? Барои чӣ мо 221 дивизияро истифода намебарем? Барои чӣ мо барои чӣ бетаи саволо метинед шумо? Як камтар как фикр кунед шумо. бовар кунед дусад яким дивизияро мо чида истифода барем? ҳайрон мешавам барои шумо. демократия маънош чист? ҳаким, мо намешиносем ӯ блогеро ки шумо гуфтесен. мо намешиносем. зинда бошен дӯстони азиз, зинда бошен. намехоҳам мегӯям бо ҳамкоротон. ягон савол бубурем гап занем. як юристи бепул баромада шуморо лексия бепул любой саволтонро ҷавоб медам. зинда бошед ҳамватанони азиз. саҳар насиб бошад мо главный эфир дорем. озиман насиб бошад 2 минут пас реклама мекунем. саҳар соатҳои 20:00 главный эфир. мо 18 минут гуфтаи хоҳарам мемонем ва мебурем минери хона гап мезанем. зинда бошед ҳамватанони азиз. ягон саволи хуб наметавонед дӯстони азиз. мехоҳам соатҳои соат қатон гап занам. ягон савол мара бутен. ман намешиносам ӯ одамое ки мегирем. ман якҷо бишиносам. савол мада бутен. савол. ман як юрист. ман ягон саволи хуб бутен. 220 дивизия шуморо ман чикор мекунам? мара савол бутен. ягон саволи хуб бутен мара. ягон проблема дорӣ? салом ака, барои студентҳо депорт Россия кумада бинависен. ман чанд студента ёрдам карда ҳастам. ман ватсап дорам, телеграма дорам. исмоил, ҳамин интерес бошад тамошош накун охе. патент дорум штраф кардем. ана хе чора ман ёрдам карда метавонам. ватсап да бинавис бародар. ватсап +7 925 227 1307. Муслим ТВ, ты мехоҳӣ раис шай? Пожалуйста, вперед. нашоти Эрон, дӯстони азиз, мехостам эфирои хуб изгаронам, но мардуми мо намефаҳманд.